Алейкум, дӯстони азизам. Умедворам, ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тансиҳат ҳастед. Иншалло, ки моям хубем, худо ба шукр. Ҳозир мо тарафи Каширка рафтесем, торговый центри Каширка. Якду чи дар кор шудак барои кӯдак, барои худам. Гуфтам, ки Ашан дуромада кани бинам, бошад, мехарам. Имрӯз хостам, ки шумои қати худам гирам, камтарак прогулка кунем, ҳама каса бо ман бошад, дӯстонам. Барои ҳамин мо хостем, ки камтар берун бироем, бо ҳамроҳи бачаҷонам прогулка кунем, чунки хонада зиқ шидаем. Рӯзоам калта шудагиам, дарав шаб мешавад, соати 5 уже аллакай берун торик мешавад. Барои ҳамин мо барвақттар биромадем берун. Каме магазиноя гардам, рӯзам тезтарак гузарад, ки мо нафаҳмем, шаварам тезтар хона биёянд гуфта берун биромадем. Ҳозир мо камтараки дигар пиёда мерем. Вай торговый центр мода наздикай, наминҷадай. Ҳозир камтараки дигар пиёда мерем, мерасем. Расидем торговый центрда, Каширский плаза. Ҳозир мо бояд ҳаминҷо дароем. Инҷода ҳар хел магазино аст. Ашанам дорад, детскиам дорад, барои калоноям дорад. Даромадем. Бениҳоят имрӯз одам бисёр, чунки имрӯз якшанбе аст, выходной. Ҳама торговый центрдан маска қати гаштесиям. Торговый центрҳои мода намемонанд бе маска даромадан. Уже камтарак сахт қабидастиям магазинодам. Ҷои шумо чӣ хел аст, дӯстонам? Мози Ашан даромадистем. Омадем, ки ба Михаила детский питания харем. Сок гирифтем, ҳозир ягон намуд пюре гирем. Инҷода ҳар намудаш ҳаст. Бо инҷода скидка қатӣ будааст. Дӯстони азиз, ҳозир мо аз Ашан буромадем. Чизҳои дар кори мо наёфта харидем. Ман бисёр чизо барои Микаила харидум: детское питание, печенье ва каша, ҳамин чизо. Ҳозир бихостем, ки як боло буром, ҷои детский, магазини дочки сыночки. Омадем дочки сыночки. Азиз, дочки сыночкида ҳама чизо қариб скидка рафтестай. Намин куртачакҳои хушрӯак 199 рубл нархи дошт, 299 рубл бузяй. Ман бозиҳо барои духтарчакҳо 199 рубл. Наи куртачаи хушрӯча 599 рубл. Қариб ҳама чиз скидка кати рафтестай, хеле арзон шудагӣ. Бо либосҳои бачагиам барои кӯдакҳои майдаам низ арзон шудагӣ. На комбинезонҳо 1799 рубл. Туда куркачако бо арзон шудагианд. Хеле куркача, хел куркачаи беостинак 499 рубл шудагай, ценаи худаш 999 рубл будааст. 599 рубл. Иноям камтар ғафздарак, ҳамин тирамоҳда. Ин поёнда бо ҳаст. Диёи бачагӣ шуда 199 рубл, нархи худаш 399 рубл. Бо ҳаста инҷа инаи намудаш. Ай ҳамино ма гирифтум дута. Бо арзон шуда инаи хали пучашкати изорчаакош ва якошон 199 рубл. Комплект агар хоҳем кардан кати ҳамин боди 199 рубле. Арзон шудай комбизончики ҳамин 299 рубл шудай. Нархи худаш 599 будай. Кассиров на кассу. Шудай най намуд комбизончак 1199 рубл шудай. Ин тарафта либосҳое ки майкачаи остин дорад, футболка 199 рубл. Комбизонаки ғафзакаки хушрӯ 699 рубл. Арзон шудагиай либосош. Барои кӯдакҳои новорождённые бодичако ҳаст, либосчакоям хел майдача. Якум рӯзе ки таваллуд мешавад. Инҷодам хеле чизош арзон шудаги. Инам бозиҳо 199 рубл. Ина ин намуд зардакша. Ина ёям 199 рубле. Қариб хеле чизо арзон шудагианд, дӯстонам. Шумо метавонед рафта харидорӣ кунед аз дочки синочкитон. Ина ин ғафзаки хушрӯам 199 рубл. Пешаш ҳамихел 149 рубл. Қариб хеле чизо ҳамихел 199 рубли, 149 рубли. Хел дӯстонам, мо инҷа як ду дона чиз гирифтем, ҳамхел вай гирифтамша. Бо гирифтам ҳамон бодиҳое ки нишон додам, ай ҳамино гирифтам дута. Ай таи либос мепӯшад, нағзайда памперса меқапа. Иноям харида як KFC мебурам, баъд хона мерам. Настоящий дождь цветной. Найди. Дӯстони азизам, мо ҳамаи коромона буд кардем, чизои даркоримона харидем, KFC даш хӯрдем. Ҳозир акнун хона рафтестем. Ҳозир мода бегоҳ шуд, соат 5 шуд, торик шудестай, камтар хунук шуда ҳаво, шамол. Ки ҳамин торговый центрро да мо камтар наздикай, ҳамин хел омада мегардем. Як Ячам торговый центр дуртарак, унҷа қати шавҳарам фақат мерем, не ки наздиктаракош ҳамихел қати бачам омада меистем. Мо накардем, сурх шуд аллакай. Ин қадар светофорам безеб, ки хела меисти, баъд сабз мешавад. Хонамонда расидем. Рафтан дар меравӣ, авсу омадан бениҳоят бад қиин мешавад. Иқа чиз мехарӣ, монда меши, камтар мегардӣ, баъд омадан дар назарат дароз метобад. Агане о қадар торговый центрам ай мо дур нест. Дӯстони азизам, мо ай берун омадем, хона даем. Мехоҳам, ки имрӯз хариди худамро барои шумо нишон диҳам. Ман аз магазин харидам, ай Ашан дуромадем. Ҳама ин чизое, ки мебинед, иноя ман ҳамаша ай Ашан харидам. Харидам барои Микаил ҳамин сокчаҳо, се намуд сокча харидам. Мо ягон бор сок попробовать кардагӣ нестем, аку мехоҳам, ки кам-кам сокам симша. Баъд харидам ҳамин хел пичин, хел печенье. Ина ман вақте ки майда буд, об карда медодам. Ҳозир мехоҳам, ки ҳамин хел тияму кам-кам об кунам, ҳамин хелам тиям мехӯрад. Бо харидам инами намуд печенье барои хӯрдан, барои хӯрдани Микаил. Боз харидам каша, харидам салфетка, кукуруз, боз чипс ва харидам нагрудник. Мо доштем нагрудник камтар майда, аввал кашида мегирад, намемонад, ки нагрудник каши баруш кунӣ, ки хурдагиёш реза ҷазирам нашавад, намемонад. Ба ман харидам ҳам хел калонша, ки бандам, ина хели часпакатиай бандам, ки дигар кушода натавонад, чтобы пеши курташ ҷазир нашавад. Инамиқа чиз харидем. Ҳозир бо ман нишон медиҳам, ай дочки сыночки чиз харидем. Ана, дӯстони азизам, мехоҳам, ки боз хариди, ки аз дочки сыночки харидаамро, ба шумо бо нишон диҳам. Чӣ хеле диден, ман ҳамаша нишон додам. Дочки сыночки бениҳоят чизош арзон шудагӣ. Ман харидам барои Микаила ҳамин хел комбинезончаҳак, 249 рубл харидам, нархи худаш 499 рубл будааст. Ин хел почаш маҳкам, барои хона харидам. Бо харидам ҳамин хел якта изорчаву ҳамин хел бодича. Ино 199 рубли, нархи худашон 399 рубланд. Инаишам 399 рублай. Ин хел боди хушрӯча, сабзаки хушрӯ маъқул шуд, дута харидам. Инаишта кати ин бо ин хел изорча харидам, ки чтобы комплект шавад барои хонара. Ҳозир мепӯшонам, бо мебинам, кани чӣ хел бошад. Пахтагии хушрӯакан. Дӯстонам, бинед, нагрудники харида, ки ман хел калони хушрӯ будай, бо ин хел часпак доштаю инҷошта ин хел. Ин барои чӣ бошад, намедонам. Хоса ҳам килонкагиай, ячиам хурд кирех шакида тоза карда мешавад. Бениҳоят ба ман маъқул шуд. Ина ман 99 рубл харидам Ашан. Дар инҷо ман видеоро ба анҷом мерасонам. Дӯстонам, ба ҳамаи шумо хайр, Худо нигаҳбонатон бошад.